ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азизи, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед. Бародарон, ба канали мо ҳатман обуна шавед, ба зангула зер кунед то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед ва лайкро пахш кунед. яке аз баҳсҳои илмие ки ба таҳқиқи бештар ниёз дорад, ин ба шакли дуруст шинохтани асосгузори давлати тоҷикон Исмоили Сомонӣ аст. ин шахси таърихӣ кӣ буд? Вай аз кадом оин пайравӣ мекард? инҷо танҳо як нуқтаи асосӣ ишораи кӯтоҳ мекунем. исмоили Сомонӣ яке аз вафодортарин фарзандони тарбиятдидаи домони ислом буда, маҳз ҳамин дин ӯро ба ҳадди Исмоили Сомонӣ расонид. исмоили Сомонӣ марзбони кишварҳои исломӣ буд. нуқтаи дуюм аз навиштаҳои таърихнигорони машҳури доктор Муҳаммад Али Солбӣ аст. имом Шамсиддин Заҳабӣ, муаррих ва муҳаддиси маъруф, Исмоили Сомониро чунин тафсир кардааст: исмоил марди донишманд, фозил, одил, бо мардум нек рафтор, нигоҳдорандаи иззати донишмандон, дар шуҷоат машҳур ва донанди илми фақih буд. дар ҳаёти вай яке аз воқеаҳои шигифтангез рух додааст. ибни Қонеъ мегӯяд: аз Исо писари Муҳаммади Таҳмонӣ шунидам, ки мегуфт: аз амир Исмоил ибни Аҳмад шунидаам, ки бароям гуфта буд: падарам барои тарбияи мо як устодеро оварда буд, ки ба мо адаб омӯзад, аммо вай дар ивази тарбият бароямон мазҳаби рофизиҳо, душманӣ бо Абу Бакр ва Умарро таълим мекард. шабе аз шабҳо дар хоби худ паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи вассаламро дидам, дар ҳоле ки Абу Бакр ва Умар низ ҳамроҳаш буд. паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам бо оҳанги сахт аз ман пурсид: чаро ин ду дӯсти маро дашном медиҳӣ? ман дар ҷоям шах шудам. сипас расули Худо саллаллоҳу алайҳи вассалам дасташро бар рӯям афшонд. дар ҳамин ҳолат аз хобам бедор шудам, дар ҳоле ки аз шиддати таб ба худ меларзидам. 7 моҳ дар бистари беморӣ хобидам. мӯйҳои сарам рехт. бародарам ба адоятам омад. қиссаро як ба як барояш нақл кардам. гуфт: дар ҳол аз ин гуноҳи кардаат аз паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам маъзарат бихоҳ. ман ҳам зуд тавба кардам ва аз расули Худо дашноми Абу Бакр ва Умар маъзарат хостам. аз байн як ҷумъа нагузашт магар ин ки мӯйҳои сарам аз нав рӯид. ин асар аз китоби Таърихул Исломии имом Шамсиддин Заҳабӣ гирифта шудааст. Шамсиддин Заҳабӣ яке аз забардасттарин муҳаддис ва муаррихи даврони худ буда, аз ӯ тақрибан 100 асари илмӣ ба мерос мондааст. яке аз асарҳои арзишманд китоби Таърихул Ислом аст. бародарон, ин буд як қисса дар бораи Исмоили Сомонӣ. дар охир паймандҳо мегзорем наварҳо дар бораи бузургони тоҷик ва маълумотҳои муфид, то ки ҳар як тоҷик таърихи худро бидонад ва дорои ҳикмат гардад. сар баланду хонобод бошад.